раҷаббой шокиров ҳамроҳи ҳамсараш ва ҳашарчиёни дигар пахта мечинад. нархи чиниш чанд пул 1 кило пахта? 1 кило 40 дирам. 40 дирам. Кам нест? 20 сом, 25 сом, 30 сом кор мекунем. Кам нест? Ака камо ака чока надор. рӯзи кории ӯ аз соати 7 саҳар то 8 шом идома меёбад. пахтаро дар тоҷикистон тақрибан дастӣ ҷамъ меоранд. нархи чиниши пахтаро солҳои пеш мақомот таъин мекарданд. имсол нархгузориро дар ихтиёри худи хоҷагиҳои деҳқонӣ гузоштанд. вале ин навгонӣ ба нархгузорӣ таъсир накарда, нархи чиниши 1 кило пахта чун қабл аз 40 то 50 дирам боло нарафтааст. Камаш 70 дирам, 80 дирам шава. Не сал дурустар меша. Барои чиндам бада. вилояти суғд 43 000 гектар замини пахта дорад ва имсол кишоварзон мехоҳанд 120 000 тонн пахта ҷамъ оваранд.